Бобои Ҳоҷӣ Мирзо, гӯед, ки дар ин шароите, ки коронавирус омадааст, мо рӯза бигирем ё нагирем? Бародаро, хоҳарои азиз, ман чанд рӯзе ҳаст, ки хеле ва хеле, ягон ҷои муболиғаш нест, телефонҳои зиёде, ки мара худи одамои беморшудагӣ занг мезананд ё нафарҳое, ки мақсад аз тарса берун намебароянд, ки дар мулкҳои мақсадамон ғарибӣ ҳастанд. Ман чандин таи онҳоро бо ҳам тариқи телефонам гуфтам, ки шумо дар як ҳолате қарор доред, ки ин ҳолате, ки ҳатто шумо худ мегӯед, ман бемор ҳастум, ё мегӯед, ҳатто ки хӯрданӣ чизе надорем, ё ӯ хӯрданиҳое, ки мо дорем, мақсад ҳеҷ қуввате намебахшад, бо дар баробари ин машғули ба корем, ки ҳамоам ҳозир корёбӣ дар ин лаҳзаҳое, ки ҳозир ҳастем, ки худтон мегӯем, ки ҳеҷ имкон надорад, ҳатто ҳамун рӯза шумо таом шуда меёбед. Зин лиҳоз, бародарои азиз, ин оятҳое, ки бешумор дар Қуръон мо дорем ва ҳадисҳое, ки аз Паямбар дорем: يسروا ولا تعسروا, ин بشروا ولا تنفروا, إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Ҳабиби Худо мега: омадам, ки то осонӣ биёрам ба бандаҳои Худо, на омадам, ки то мушкилот болои бандаҳои Худо биёрам. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз, дар ин ҳолатҳое, ки шумо қарор доред, шумо рӯзаҳотонро бихӯред ва иншоаллоҳ шумо ин рӯзаҳоро қасдан нахӯрдестед. Шумо дар инҷа узр доред, узри шуморо шариат мепазирад. Худо хоҳад, ин рӯзҳои сахт ки гузашт, шумо баъд метавонед, ки дар ҳар як рӯзи хӯрдагитон як рӯз рӯза бигиред. Ин аст ҳукми шариат барои шумо. Худованд ҳамаи шуморо бемориҳотонро шифо диҳаду касое, ки мубтало нашиданд, Худои меҳрубон шуморо мубталои ин беморӣ накунад. Бародарое, ки шумо аз онҳо миннатдорӣ мекунед, ки дастона мегиранд, барои шумо хӯрока метаҳанд, Худои меҳрубон онҳоро тавфиқошуна, муҳаббатошуна, ихлосошуна ба дини Худо боз зиёд кунаву ҳамчунон ҳамеша дастошон пур аз мол бошад, то ки Худо барои ино ин чунин инсофе додааст, ки аз ҳоли шумо хабар мегиранд. Дигар савол: бобои Ҳоҷӣ Мирзо, хоб, маънои ҳаминро гӯед: لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Маънои ин, бародарои азиз, لا إله إلا الله маънош ҳамин аст, ки ба ҷуз Аллоҳи тавоно дигар илоҳе нест, дигар маъбуде нест, ба ҷуз он Худои бузург, он Худои тавоно, он Худои бемисл, он Худои бемонанд. وحده لا شريك له. Аллоҳи меҳрубон бин танҳост, якка аст ва ҳеҷ шарике надорад. أحدا صمدا, албатта, боз ҳамамон аст, Худои ягона аст, Худои яктост. صمدا, ин Худое ҳаст, ки ниёз надорад. Чӣ гунае ки мо ниёз дорем, Аллоҳ ниёз надорад. لم يلد ولم يولد. Худое ҳаст, ки касеро назоид ва Худое ҳаст, ки аз касе ҳам зоида нашудааст. ولم يكن له كفوا أحد. Худое ҳаст, Аллоҳе ҳаст, ки ҳеҷ қудрат, ҳеҷ тавоноӣ ин, хоҳ заминӣ бошад, хоҳ осмонӣ бошад, ба қудрати ин, ба тавоноии ин Парвардигор баробар шуда наметавонад. Ина шумо доим хонед, ин бисёр савоби калонам дорад. Бобои Ҳоҷӣ Мирзо, гӯед, ки маънои салафӣ чист ва чӣ касонеро салафӣ мегӯянд? Салафӣ, бародарони азиз, касонеро мегӯянд, ки пайравӣ аз салафи солеҳ доранд. Салафӣ гуфта гузаштагон, яъне гузаштагони мо. Аз паямбари нозанинмон сар кардагӣ то чорёрову то дигар асҳоби паямбар, то имом Абу Ҳанифаву имом Аҳмаду имом Шофииву ва пайравои касоне ки ба ояти Қуръон, ба ҳадиси паямбар амал мекунанд, рафтор мекунанд, яъне маънош ҳамин аст ки инҳоро мегӯянд салафӣ, яъне салафӣ ба маънои пайравӣ аз гузаштагон. Вале агар мақсади мо салафиҳое ки дар мо буданд, агар мақсади шумо инҳо бошад, бародарои азиз, агар ҷои бехафагӣ бошад, инҳоро салафӣ гуфтанда моҳо, бародари азиз, ҳақ надорем. Зеро ки салафӣ касоне ҳастанд ки чизе ояту ҳадиси паямбар мегӯяд, аз ӯ мақсад берун намешавад. Лекин ин тӯдае ки дар мо буданд, гӯем, буд нафарҳои шояд ки дар байншон касоне ки аз ҳамин кирдори бо боқимондаошон безор буданд, ино низоӣ буданд, ёра низоӣ ё низо меандохтанд, ино ҳамеша ҷанг меандохтанд, ҳамеша кирдори инҳо мақсад ба мувофиқи ояту ҳадис набуд. Зеро бисёр дар инҳо ахлоқҳои бад, бисёр суханҳои зишт, бародар азиз, шунида мешид. Барои ҳамин бигзор ҳамун бародаро марам шунаванам, ин чиза бояд худшон иқрор кунанд ки мақсад ҳақиқатан аз ҳамун пайравии салафи солеҳра накарданд. Он чизеро ки азизои Худо, ман инҷа бисёр мисолҳо оварда метавонам, лекин ҳоҷат ба ин нест. Вале дар асл калимаи салафӣ ки як тӯда мардуме ки низоӣ буданд, барои худшон ира гирифтанд, ба онҳо муносиби ин ном набуд, бародари азиз. Зелиҳоз салафӣ касонеро мегӯянд ки он чизеро ки аз рафтори саҳобаҳои паямбар мебинем, аз ҳадисҳои паямбар мебинем, 100% дар ҳамон дохил шуда бошанд, иншоаллоҳ инҳоро салафӣ гуфтанд. Агар мову шумо ҳам пайравӣ аз ҳамин оятҳо ва ҳадисҳо дошта бошем, агар дар рости мо хоб салафӣ гӯянд, мақсад ягон ҷои айб бигем ё ягон ҷои азбаски ин калима доғдор шудагӣ аст, зиллиёт бисёри одамо ҳазар мекунанд ки салафӣ мо нагӯянд. Яъне ин калимаро инҳо доғдор карданд. Зеро ман бисёре аз нафарҳоеро медонистам ки ҳамун номшон салафӣ буд, лекин дар суҳбатошон ба ҷуз ғайбат чизе набуд. Ҳолон ки ғайбат ҳам ба оят ҳаромай, ҳам ба ҳадис ҳаромай. Бинед чӣ қадар мисол бадбинӣ ба ҳадису ба оят, мисол бадгумонӣ ба ҳадису ба оят собитай ки дар ҳамин тӯдаи мардуме ки худшона салафӣ мегирифтанд, дар инҳо, бародари азиз, ин чизҳо дида мешид. Ба ин хотир ман инҳоро маломат мекунам. Лекин дар асл маънои калимаи салафӣ пайравӣ аз гузаштагон буд. Дигар савол. Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед ки ман соли гузашта рӯзадор будам, вале падарам аз ман хафа шуд ба хотире ки ман имкони рафтан ба саҳроро надоштам то молҳоро биёрам. Оё назди Аллоҳ гунаҳгорам ё на? Барои он ки ман рӯзадор будаму беҳол будам. Бародари азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан дар нисбати бисёри ин суолҳо аз мо мешавад. Шумо дар ҳолати рӯза доштан вақте падара итоат намекунен, модара итоат намекунен, и яқинан дигар ин рӯза худаш иборат аз тарбия аст. Вақте дар дохили рӯза мақсад ман рӯзадорум гуфта дигар пеши падар баланд нашай, ман рӯзадорум гуфта дар ягон коре тра агар мақсад пай корот бигиранд, дигар дунболи кор нарай ки ман рӯзадорум гуфта, ин медонӣ ки итоати аз падару модар накардан ин гуноҳаш, бародари азиз, ай ӯ савобе ки ай рӯза мегирӣ ин вазнинтарай. Барои ин хотир шумо дар баробари рӯза доштантон ҳар чизеро ки аз ҷониби падарҳо ва модарҳо мешаванд, фақат як агар моро дар як далолати роҳи нодуруст кунанд, ин ҳолата ман аз мисол падар ё модар итоат намекунам, вале ҳамун итоат накарданам бисёр бояд бо суханҳои нек, нарм қатъи фаҳмонам, на ин ки мисол дуруштонаву э ту ина ҳақ надорӣ, ин хел қатъи ман муомила накӯ, ин хел қатъи ман гап наза. Бародарои азиз, дар ин шумо гунаҳгор мешед, барое ки ҳатто дар сураи Луқмонам Худои меҳрубон мега, ҳатто падарат агар дин надошта бошад, яъне бигзор бигем ки як одами бедин бошад, як одами бутпараст бошад, ҳатто мега шумо ҳатто ҳаққи эҳтироми ӯ аз болои сари шумо дур намешавад, шумо бояд ӯро ҳатман эҳтиром дошта бошед. Хоб, саволи дигар: бобои Ҳоҷӣ Мирзо, гӯед, ман метавонам баъди аз рукӯъ хестан «Раббано лакал ҳамд ҳамдан касиран таййибан муборакан фи» гӯям ва дар байни ду саҷда «Рабби ғфир ли», ва чӣ дар намозҳои фарз боша ё чӣ дар суннат? Метавонед албатта. Шумо вақте баланд шуден, ин калимаҳое ки шумо оварден, «Раббана лакал ҳамд ҳамдан касиран таййибан муборакан фи», ёра гӯен, ҳеҷ ягон боке надорад. Ё дар ҳолати саҷда «Рабби ғфирли, рабби ғфирли, рабби ғфирли», шумо «Суббуҳун қуддусун раббуна ва раббул малоикати ва рӯҳ», шумо инҳоро метавонед гӯед, ягон зиёне надорад, иншоаллоҳ. Хоб, бобои Ҳоҷӣ Мирзо, гӯед ки ман метавонам ки ба хотири эҳтироми назди падару модар саҷда кунам? Бародарои азиз ва гиромӣ, яъне эҳтироми падару модар иборат аз ин нест, ки ту дар пеши пош афтиву саҷдаш кунӣ. Лекин агар шумо пои вая буса кунӣ, дастоша агар буса кунӣ, пешониша агар буса кунӣ, иншоалло дар ин гунаҳкор намешӣ. Вале мақсад чи аст? Дар пеши хо падар, хо модар, хо касе набошад, инсон афтидаву чихеле ки дар пеши Худо саҷда мекунад, инда иҷозат нест. Мо ҳадисе дорем, бародарои азиз, ки ана ҷаноби Ибни Моҷа меорад, мега Расули Акрам са «Лав кунту омиран аҳадан ан ясҷуда лиғайриллоҳ лаамарту лмаръата ан тасҷуда лизавҷиҳо». Паямбар мега, агар саҷда кардан барои нафаре иҷозат мешуд, ман занҳоро амр мекардам, то пеши пои шавҳарҳошон саҷда кунанд. Имом Аҳмад ҳамин ҳадиса бо тариқи дигар ҳамин матна овардааст ва гуфтааст: «Мин изами ҳаққиҳи алайҳо». Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳаққи баланде ки мардҳо бар болои занҳо доранд. Агар иҷозат мешуд, ман занам мегуфтам пеши мардҳо саҷда кунам. Аз ин лиҳоз, яъне иҷозат нест на зан пеши мард, на фарзанд пеши падару модар. Яъне ҳаққи таъзим фақат ва фақат назди Аллоҳ ҳаст, фақат Аллоҳ ҳаққи таъзим дорад. Миёнмона хам мекунем, саромона дар хок мемонем, пеши Аллоҳ ҳамаш иҷозат, пеши махлуқаш, бародарои азиз, иҷоза. Ин эҳтироми падару модарам дар хизмат кардан шад, яъне шумо дили вая розӣ кунен, дили вая ба даст бигирен, ана ҳамин эҳтироми падару модарай. Ира меган эҳтиром кардан. Бисёре аз бародарои мо ба қадри падару модаро намерасанд дар зиндагӣ, ба қадршон намерасем. Баъд баъди мурданаш баъд дигар мақсад намедонам, обҳои чашмаи рӯи риё ҳаст ё ин ки нону об дардағое ки мекунем, инҳо дигар. Бародари азиз, дар инҳо дигар ту умед накун, ки яъне он савоберо ки ман дар ҳаёт мегирифтам, ӯра баъди марг гирифта метавонам. Ё бисёр мон дигар суратҳоша меорем, дар тагои, мисол, дар танои девормон мезанем. Ино маънои эҳтирома надоранд. Дар ҳаёт ба қадршон бирасем. Дар ҳаёт ҳамта дастша бардора, бага бача ман аз ту розиям, Худо бараката диҳад, ана ҳамин барои шумо хизматай. Хоб, бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед ки ман метавонам ки дар намози таровеҳ дар дастам телефон гираму аз рӯи он хатми Қуръон кунам? Не, ин иҷозат нест ки мо дар даст телефон бигирем ё Қуръон бигириму аз рӯи он мақсад хатми Қуръон кунем. Агар ягон нафаре ки ҳофизи Қуръон аст пеш дарояву касе ки вая луқма метиҳад, ана он кас агар телефон дар дасташ дошта бошад ё китоб дар дасташ бошад, барои он кас мешавад ки ҳар гоҳе ки дар куҷое ки фаромӯш кардӣ, вай луқма метиҳад. Инуш дурусте. Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед ки ана киноҳои Ҳазрати Юсуф, Ҳазрати Умарро тамошо кардан ҷоиз аст ё не? Ана киноҳоро, ҳамин киноҳоеро ки агар аҳли суннати валҷамоа мисли Ҳазрати Юсуфа ё Ҳазрати Умара ё Ҳазрати Абубакра, киноҳо бисёрай, лекин нигаҳ кунем ки таҳиягарош кияй. Агар таҳиягарони инҳо мисол аҳли ташайюъ бошад, яъне шиаҳо бошад, баъд дар дохили инҳо бисёр хурофотҳову ширкиёту бисёр ақидаҳои нодурустеро мемонанд ки баъд ҳамун нафарҳо дар назари шумо, бародарои азиз, ба мувофиқи таҳияи онҳо дохил мешаванд. Барои ҳамин аҳли суннат аз он чизе ки манбаъҳои худмон дорем, аз ин ки кино месозанд, инҳоро тамошо кунем. Яъне ҳар китоберо ки мо мехонем, мо мебинем соҳибаш кияй. Ана ҳамин киноҳорам дидан дар кор, киҳо ҳаминро таҳия карданд. Яъне инҳо мақсад аҳли суннатанд ё аҳли ташайюъ. Агар аҳли суннат бошад, тамошо мекунем. Бобои Ҳоҷи Мирзо, ман духтардор шудам, дар гӯшаш номи Аллоҳ аст. Ин чӣ маъне дорад? Хеле мӯъҷизаҳои Аллоҳ аст. Мешавад ки дар гӯшаш номи Аллоҳ меяд. Шояд бисёри ман дидум дар ҳамин интернетҳо то чӣ андоза ки ҳақиқат дорад. Баъзе меваҳоро пора мекунанд, дар дарунаш сурати Аллоҳ аст. Баъзе осмонро нишон медиҳад, бо абр сураи мисол калимаи Аллоҳ пайдо шудааст. Ино қудратҳои илоҳӣ мешаванд. Бародарои азиз, ин мӯъҷиза ҳастанд ки иншоаллоҳ боз барои ҳамун сидқи мо ё барои гӯем ки ҳамун диндории мо, барои тавфиқи мо инҳо иншоаллоҳ бо далелҳову ҳуҷҷатҳо ҳастанд. Бобои Ҳоҷи Мирзо, шумо гуфтед ки Даҷҷол дар вақти наздик шудани қиёмат меояд. Баъзеҳо мегӯянд ки ин дар давраи ҳазрати Мусо ва Исо буд. Барои мо маълумот. Ман барои ҳамин пештар гуфтам ки дар бораи Даҷҷол, дар бораи Яъҷуҷ Маъҷуҷ, дар бораи он ҳайвоне ки берун мешавад ва сухан мегӯяд бо мардум ва дигар аломатҳои қиёмат да ман барномаи дигарамда як барномаи махсус мекунам иншоалло дар бораи ҳамин аломатҳо. Ва дуюм саволеро ки дар инҷа гуфтам ҷавобшо мегардонам: мурда мешунавад ё намешунавад, рӯҳ азоб мекашад ё ҷисм? Дар гирди ино як гӯем ҳамин ду савол қатӣ ман 40 ё 50 дақиқа суҳбат мекунам. Шумо аз унҷо метавонед ки баъд маълумототона бигирем. Бародар азиз, бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед ки бевузӯ амри маъруф гӯш кардан дуруст аст? Таҳорат ҳам ки надошта бошен, амри маъруфа гӯш кардан ҳечи боке надорад. Дароз кашидагӣ ҳам ки бошен, гӯш кунен, ҳечи боке ҳам надорад. Ҳатто бе амри маъруфам ё ояти Қуръона ҳам шумо агар бетаҳорат ҳам ки бошед, мисол гӯш кардан ё дар ҷойгаи хоб дароз кашидену мисол дар гӯшотон мемонед, хоб, ё ин ки телефона мемонед ё телевизора мемонед, ҳечи боке надорад. Шумо ба ҳазур гӯш кунед. Фақат Қуръона ба дар ҳолати бетаҳоратӣ ба дастон қапиданда иҷозат нест. Лекин Дар ҳолати бетаҳорат будан Қуръона шумо хонда метонед, яъне аз ёд метонед хонда, ё ин ки ана гӯш карданшам дар ҳолати бетаҳорат метавонед. Амри маъруф ҳам ҳамчунон ва ҳамчунон метавонед дар ҳолате ки дар он ҷогаи хобтон дароз кашидагин, шумо ояти Қуръона, мисол, сураҳое ки медонед, аз ёд такрор кунед, ҳечи боке надорад. Бобои Ҳоҷи Мирзо, зани ман чанд сол боз ҳомила намешавад. Ба ӯ гуфтанд, ки дар ҳолати ҳайз ҳамхоба шавам, ҳомиладор мешавад. Оё ин ҷоиз аст ё ноҷоиз аст? Худои меҳрубон дар сураи Бақара, ояти 222 мефармояд, ки аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим: фаътазилу нисоа фи лмаҳиз вала тақрабуҳунна ҳатта ятҳурна. Аллоҳи меҳрубон гуфт, ки шумо дар ҳолате ки занҳо мубталои бемории занона бошанд, шумо бо онҳо наздикӣ накунед, то вақте ки онҳо пок нашаванд. Яъне ҳайз ё ҳамун бемории занона камтаринаш 3 рӯз, зиёдаш 10 рӯз. Дар ҳамин муҳлат, дар ҳамин ҳолате ки вай хун мебинад, шумо ҳамхоба нашавед. Тамоми фуқаҳо мегӯянд, агар касе ки бо зан дар ҳолати ҳайз ҳамхоба мешавад, агар гӯянд, ки нодуруст аст, ҳами накун, бигӯяд, э, ҳичи гапе надорад, одам ай дин хориҷ мешавад. Бибинем, бародарои азиз, ай дин хориҷ мешавад. Бо аз сари нав бояд ту калима арза кунӣ, аз сари нав бояд ғусл кунӣ, то боз мусалмон шавӣ. Ё дар ҳолати нифос, вақте ки занҳо таваллуд мекунанд, яъне нифос ки ҳадди аксараш 40 рӯза, дар ӯ ҳолат ҳам ана ҳамин хел касе агар гӯяд, ҳичи боке надорад, эй, гап аст, ё ба ояти Қуръон собитанд. Барои ҳамин эҳтиёт кунед, ки ин одама ба куфр мебарад. Ва касе агар ҳамира агар саҳван ё нофаҳмида ё шаҳват, мақсад, хеле ҳолатша танг карду и одам даст ба ҳамин кор зад, мега, ҷаримааш, ҷубронаш чи аст? Мега, бояд 1 динор ё нисфи динор бояд садақа кунад. 1 динорш 4,25 грамм тилло ҳай, нисфш ҳисоб кунед, ки як, яъне боз 2,2 грамм тилло. Ира ба нарх мегардонед, чанд сум мешавад, ва ҳамин қадара бояд ки шумо садақа кунед, то ҳамин гуноҳи кардагитон аз гардантон соқит шавад. Хеле ки як одам қасам мехӯрад, валлоҳӣ, биллоҳӣ, таллоҳӣ, ё мега, Аллоҳ бизанам, Худо бизанам, лекин дурӯғ мегӯяд. Ҳамин ҳолатда ин дар оятҳои Қуръон кафорат дорад, ҷуброн дорад. Яъне ё 3 рӯз бояд рӯза бигирад, ё 10 мискина таом битаҳад. Яъне ба суми сомонӣ бигем, бояд то 200-250 сомона бояд ҷарима шавад бита. Агар натаҳад, ин ҳамчун гуноҳи кабира нависонда мешавад, пеш Худо ҷавобгар аст. Барои ҳамин ҳар як гуноҳ ба худаш ҷуброну ҷарима дорад. Лекин ҷаримаи ин ҳамине. Касе тура далолат кардааст, ки зан дар ҳолати ҳайз агар наздик шавӣ, ҳомиладор мешавад, вай, бародари азиз, хеле хеле гӯем, табиби аблаҳ будааст, ки ҳеҷ ягон табиби рӯи дунё ин далолата кардагӣ нестанд. Аз ин хотир аз ин масъала, ана, додари азиз, дур бошу. Аз Худои меҳрубон ҳамеша таманно кун, ки дуо кун, ки Аллоҳи меҳрубон аз ин неъмату моро бархурдор бигардон. Иншоаллоҳ, фикр мекунам, каме дар худам мондагиро эҳсос мекунам ва саволҳое ки дар инҷа бо боқӣ монданд, Худо хоҳад, ман аввал саволҳоеро, ки барои шумо гуфта будам дар боби нишонаҳои қиёмат ва мурда мешнавад ё намешнавад, ана, Худо доно аст, дар ҳамин байни боз 2-3 рӯз дигар. Мо метавонем, ки ин саволҳоро ҷавоб бигардонем ва баъдан бо саволҳое, ки ҳаст, ё саволҳое, ки бо шумо, мақсад, ирсол мекунем, иншоалло, ино бачаҳо.